бале, чӣ қадар садои форам аст. Деҳот, пеш аз шом. аз чашмонам маълум аст ки ман бисёр хаста ҳастам ва ҳар боре ки хаста мешавам деҳот меям назди падару модар, баъд хастагиамро аз инҷо дур мекунам. як суоле буд, хостам ки фикри шуморо дар ин бобат низ бифаҳмам. фақат фикри шумоаст. шоҳпарак парвозкунон назди хирс меояд, мегӯяд ки эй хирс, ман туро дӯст медорам. хирс ҳайрон мешавад, мегӯяд ки бале, ман туро дӯст медорам. хирс мегӯяд ки ҳоло ист, ман хоб кунам. аз хоб ки хестам, баъд суҳбатамонро идома медиҳем. аммо хирс намедонист ки шоҳпарак 3 рӯз умр мебинад. 3 рӯз. философия аст дӯстон. маромад, комментарий аз они шумо аст. метавонед бинависед ва ман якояки онҳоро мехонам ва мебинем ки кадоме аз онҳо лайк бисёр гирифт. аз ин маълум мешавад ки мақсади муҳими ман ин аст ки ман мехоҳам ки бифаҳмам ки ҳамфикри ман ки аст. таҳлил бикунед. ба шумо омад. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз. то барномаи дигар.